23 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ню-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар ҳамоиши оянда иштирок ва суханронӣ намуданд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суханронӣ таъкид доштанд, ки ин нишаст барои баррасии мушкилоти тағйирёбии иқлим, рафъи камбизоатӣ, ҳифзи сиҳатии омма, вазъи зиндагии занон, таҳсилоти фарогир ва дигар масъалаҳои глобалӣ боз як имконияти муносибро фароҳам овардааст. зимни таҳлили вазъи мураккаби сиёсӣ дар ҷаҳон аз ҷумла хавфу таҳдидҳои муосир ба сулҳу амният, сарвари давлати мо изҳори итминон намуданд, ки иштирокдорони ҳамоиши имрӯза барои ҳалли масъалаҳои вобаста ба ислоҳоти сохтори байналмилалии молиявӣ ва такмил додани вокунишҳои байналмилалӣ ба хатару таҳдидҳои муосир тадбирҳои мушаххас меандешанд. ба андешаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чораҳои оид ба ҳалли мушкилоти иқлим, соҳаи об ва беҳдошт пешбинишуда ҳанӯз кофӣ нест. дар ин зимн таъкид шуд, ки Тоҷикистон нақша дорад дар ҳамкорӣ бо дигар кишварҳо саъю талошҳои худро барои татбиқи минбаъдаи ташаббусҳои созандаи хеш дар масоили марбут ба об ва тағйирёбии иқлим тақвият бахшад. раванди татбиқи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 яке аз намунаҳои равшани талошҳои пайвастаи кишварҳо дар ин ҷодда номида шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд, ки ҷомеаи ҷаҳонӣ метавонад танҳо тавассути муколама ва ҳамкории созанда дар пайдо кардани роҳҳои рафъи хатарҳои муосир комёб гардад. сарвари давлати мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин оид ба таҳкиму тавсеяи ҳамкории кишварҳо барои расидан ба ҳадафҳои рушди устувор дар сатҳи ҷаҳонӣ андешидани тадбирҳои муштарак баҳри таъмини амнияти фарогир ва пешгирӣ аз зуҳуроти терроризму ифротгароӣ ва дигар таҳдидҳои глобалӣ андешаронӣ намуданд. зимнан муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати роҳбари кишвари мизбони раванди душанбе оид ба мубориза бар зидди терроризм аз дарҷ гардидани ин мавзӯъ дар паймон ба хотири оянда, ки аз рӯи натиҷаҳои ин саммит қабул мешавад, истиқбол намуданд. таъкид карда шуд, ки кишварҳои олам бояд аз иқдомҳои муассир барои тақвияти нақши асосии Созмони Милали Муттаҳид дар ҳалли низоъҳо ва барқарорсозии сулҳу субот дар сайёра кор бигиранд. дар робита ба ин пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод намуданд, ки тавассути қаъдномаи махсуси Созмони Милали Муттаҳид 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда қабул карда шавад. ҳамзамон бо ин зарур шумурда шуд, ки Созмони Милали Муттаҳид ва ниҳодҳои он, инчунин муассисаҳои байналмилаливу минтақавии молиявӣ дар ҳамоҳангсозии талошҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ ба мақсади расидан ба рушди устувор иқдомҳои фаъолтарро роҳандозӣ намоянд.